سلام علیکم دوستانی عزیز. سوزه نازنین سلامتی و خوبای دخترکو نگاه کنین. سیتورا همه قدویکا و ترویکا خوش رو ورده تا بیستونه. وزی همش نشان میتیم کسی در کره بیاین بازاری کاروان طرف تیلو بازار هشتم دروازه دیم قطار. من ببینین این ترویکا یا خوش رو بالا پوشای پاپلین داره. پاپلینکای بالا پوش داره. بروک داره بعد نمخه دیده تونیچکا داره. خلاص چند سمای 250 سومون بینن چه یارکی فسون پاپلینک عجیب خوش رو مرحمت بیاین دخترکو اگر خواهین درخواست کنید دستف که میکنن تونه من بینن اینه مدل شبینن اینه مانیکنده انا وای ترویکا یکی از نشون دادیم 250 سومون همیای با اینه سی سفید شبینن چه خوش رو استیل نگفتی گپو بهت فسونک مرحمت دخترو 200 Я бурга ассалому алейкум шуми ҳамаги бахайр бошад. Як-ду суханаки ширинтон дорам ба дугам хокнен. Чӣ гуфтанем ина оз ман бекор шидам. Ҳама коракома буд кардам корбори хонара. Оз ай қафои кори чим фабелик ҷонам. Як мисоли оддӣ бечашмбандӣ чӣ хале ки шумо шоҳид ҳастен. Тӯли чанд сол шуд ки ҳамроҳи ман ҳастен. Аввалан тарз зиндагии ман чӣ хеле буд ҳозир шукр чӣ хеле дигаргуниҳо хелаш деге алҳамдулилла ай рӯзе ки ман дар ширкати фабелик кор даромадагим ҳамаш дигаргунӣ шудеге бисёриҳо мегӯянд ки кор дар фабелик дурӯғай ира ҳама одамо мегӯянд ки хуши коркунӣ надоранд рақибони ширкати фабеликанд ана баъд тамошобино диден чӣ хел расветкаи хушрӯай ина инош бо расветкаи ҷинсӣ аҷоиб фасонак 230 сомон این مدلش двойкая сабука ки хушрӯчи тавре ки гуфтам аз ин модел он аварда нишон дода будем беҳад фасон тройкая ина тамом шудаги буд бинен чӣ қадar расветкаи хушрӯш омадай ҳама намудаш ҳаст марҳамат биёин тройкаи фасон сабука дар тобистон мепӯшен нархш чандай 250 сомон рангоша бинен чӣ хушрӯчанд хулас сабуки хушрӯай дар тобистон мешава ки пӯшен материалош лёная лёна ина боло пӯшам дига чизкати мепӯшен ана вайшам двойкашам хича тоқа пӯшида мешава хулас беҳтарин интихоб барои шумо дар ҷои ситора нигоҳ кунед чӣ хел расветкош хушрӯай я бурай пеш материалша нишон тиём ина материалша нам хеле духтаро сабукакай марҳамат дар кортон боша ин моделам ҳастай расчётото нагирен ё размерашон стандартай то 52-54 размер дуруст мегира ана ба двойка овардиян двойкаи сабукаки хушрӯ ё чанд сомон боригу анҷу будай нархош чандай 230 сомон бинед нархшам нархи хуб духтарако двухниткая материалаш двухниткая материалаш фасон ҳеччи намешава марҳамат ина дар кор боша ина расветкоша бинед иҷа чандта моделай ҳамаш я нархая 230 сомони ина кадом меша ки мегирен духтарако стилои фасони хушрӯ 230 сомони дар ҷои стора ина моделакошон аҷоиботай ино стандартай размерашон марҳамат омада бо худтон бинен тройкаи худчона бинен чӣ хел хушрӯ ира акция кардагиана арзон шидагиа духтаро беҳад фасонакай иям марҳамат нархш чандай 200 сомонда метиан ёям ҳамун 250 сомонова будан ҳозир бошад 200 сомонда метиан чанд фасон дора марҳамат ина бинен чӣ хел хушрӯ места танада ина глянски ипеккати тайёр шудагиай сабукакай духтарако ҳиччи намеша ина иш пахтагиай марҳамат болопӯшошам дига чӣ кати мепӯшен баъдана ино тройкаян ёям хушрӯа ваяй тройкая 200 сомон иям амхе материалош тобистона сабуки хушрӯ марҳамат биёен бо айпеш бинен интихобшон хеле зиёда иҷада бинен ишаишта фасонай ишаишта фасонай ина двойкош 180 сомон ай киртои тараф чанд сомай анаи тараф киртора 150 сомонӣ кардагиам бинен чӣ хел хушрӯай ай 48 то 58 размер будай а инаи боло чанд сомай киртош киртои боло ина ё ҳаст 250 сомона 250 сомон ай диден духтарон ам стилора мекуфтам бисёриё марҳамат ҳастай биёин пеши стора баъда нехе двойка омадай и чанд сомай
180 сомон ина двойкаи хушрӯ сабукак духтаро ҳатман пеши стора биёен бинен 3 дона монда 180 сомон аксия шидагай диден размерои майда будай яке фасонаи пеш ана баъд духтарако боло пушои хушрӯ дора стора боло пушоша аксия эълон кардагия ҳозир нишон метем якта ба якта чунин духтарако киртарубашгоҳ ҳастанд марҳамат ина бинед чӣ хел киртарубашгоҳи фасон овардагиаи стора инора чанд карден 180 сомон шидагиаи марҳамат ина аксияи калон дар рубашка марҳамат болопуш барина мепушен инора кирта барина метонен ба ҳазур пушен расветкоша бинед чӣ хел расветкаҳои фасон дора на чӣ намуд расветкае дар кораитона ҳаст размерошон чӣ хелан инора ай 46 та 54 размер ҳаст ина расветкоша бинед чӣ хел хушрӯ хулас беҳтарин интихоб дар назди стора аз анамихел рубашкаҳои фасон ина бо биёен хитонаи пеш як маротиба бинен баъд ана двойкора бинед и двойкошам сторара хушрӯвай 180 сомон кардагиянд марҳамат 180 сомонои фасонак ина каседа дар кораи ҳатман сторада нависен доставкатон кунанд ира бинед чӣ хел расветкош фасон ҳамаш паплинанд паплини белмандо духтаро ира бинед бо кори дастӣ доранд диден аҷоибот фасон 180 сомонӣ инаи моделшам хушрӯ итигро чанд сомон инам 180 сомон диден кирта дора аз болош рубашка ана ино чанданд ина 150 сомонанд и абайни стил духтагай аҷоиб хушрӯ киртапоча милли беҳад фасонак ина кадамша мегирен духтарако 150 сомон паплинакан сабукак мепушен ба роҳат духтаро мана бинен чӣ хел расветкаҳои фасон доранд ба расветкаҳои хушрӯ ҳам ҳастай баъд размерошон хушрӯай духтаро калон калонай размеро то 58 размер ҳастай ина бинен дар кор боша бо шумо нависен сторада суратоша мепартоя интихоб кунен доставкатон кунанд марҳамат ира бинен сафедакшам хушрӯ 150 сомон беҳтарин двойкаҳо ана ино аксия шидагиянд двойка бинен чӣ хел хушрӯ чанд сомон 200 сомон кардагиянд бовар куненам қафасонай ҳам абая дора диден духтаро ҳам кирта дора ира ҷудоям метонен ки пушен сабукакана тобистон да мешава ки пушен духтаро материалш аҷоиб сабуки хушрӯчай расветкоша диден чӣ хел расветкаҳо буд ана баъд болопушои нигиндори фасон 180 мана 180 сомон нигинои фасон доранд ҳам пешакшон ҳам пушти абая украшения кардагиай ира бинен моделоша чӣ хел хушрӯанд 180 сомон ҳатман пеши стора биёен духтарако боварӣ дорум ҳама намуд анамхел болопушора ба зудӣ пайдо мекунен мана 180 сомонӣ ай пеш нишон тиемшона ягонташа духтарако мана бинени моделора ина сангча доранд аҷоиб хушрӯ шифонай духтарако ира пушча бинед бо чӣ хел хушрӯай шифонай сабукак дар тобистон аз болои куртои паплин ба ҳазур мепушен духтаро бисёриҳо мехоҳанд ки болопуш кати кирта пушанд ина бинен имсол ҳамин қадар вариантҳои хушрӯ омадагиай мана инаи моделҳоям болопушанд беостинак 180 сомон моделҳои фасонай ишам мана интихоби хеле зиёд дора стора ина бинен духтарако хутон бо инаи моделошам 180 сомон шидагиай айна ино новинка бо беостинак диден инам ҳам хеа ин моделш 150 сомон ана инаш боша 180 сомон санги зиёд дора диден ана 150 сомона бо арзон мешидай материалша бинен чӣ хел хушрӯчае мана ана баъд болопушои беостин духтаро моделоша бинен чӣ хел бисёр омадагиай и дафаш иёш чанди 150 сомон мана ин моделш бо хушрӯ будай духтарако 150 сомон размерои калон касоне ки размерои балишмерка мепурсидед марҳамат ана болопушои балишмеркаам овардагиянд инчунин остиндорош ҳастай инем ё хушрӯ духтарако сабукак ино 100
ана диден духтарако 160 сомон шидан боло пушо беҳтарин нарх шидагиай ҳатман аз фурсат истифода бурда аз анамин намуд боло пушо омада харидорӣ кунен духтаро 160 сомон ина тигрошам астай бисёриё ранги ами принти тигра нағз мебинанд пеши стора биёен чанд моделш овардагиай ай тигр мана 160 сомон каддо меша ки мегирен бинен ҳамаш фасонай узорош дар ҳақиқат ҳам беҳад зиёдай ина нархошам беҳтарин нархай духтаро 160 сомон истиосафеча бобинен чихчай мана атлас нусха инамино ҳамаш ҳам хел аксияшдагиай 160 сомонӣ ина ин моделора бисёр пурсиден духтарако нигоҳ кунед инамира светкош мондагиай ҳозир 160 сомон аксияшид сафед кабуд салатви сиёҳ кадо меша мегирен аксияда 160 сомонай ҳатман биёен ай пеш бобинен анай киртоба хушруан сабукак ино чанд сомон 180 сомон аксияшдагиай 180 сомон кардагиай стора биёен бо ай пеш бинен ва духтарако то охири навора тамошо кунен инҷа давози бо киртои аксия ана болопушои аксиониш бисёрай вошам нишон метиҳем аданай хел болопуш омадагиай духтарако кирта барина мешава ки пушен беҳад паплиниш хушрувай турецки тозаи паплинакаш нархаш 250 сомон бо арзон мешава сангои вай дорад ҳамаш сангои хамелёни фасон ҳозир расветкоша бо ма дар рафти навор нишон метиҳам ина марҳамат духтарако расветкоша бинен хушруча расветкош марҳамат шута мепушен и ҳичи намешава паплинакай духтаро паплини турки ина нархаш 250 сомон бо арзон мешава ки мисол замокша маҳкам кунен ранги курта пушенша мешава ҳамчун боло пуш пушен размераш чӣ хелай размеру то 56 размер доштай диден чӣ ранге дар курайтона ҳастай бо худаш да нависен сторада бо мефаҳмонатона на бар духтарако нигоҳ кунен ино ҳамаш распродажа шидагиян туркияя чанд сомай 120 сомон инамирия чизе ки мебинен духтарако куртои фасон рубашка ҳар он чизе ки ҳаст аксияшдагия 120 сомон инаи куртаи пуштагӣ хичона мебинен чихи хушрувай материалаш халадок ҳамаш 120 сомонӣ ина ҳозир якта ба якта то қадри имкон нишон метиҳем шумо тамошо карда интихоб кунен духтаро 120 сомон ҳамирият ҳамаш 120 сомонӣ мана иша бинен ин моделшам хушрӯ диден ҳамино ҳамаш 120 сомонӣ доставка доранд рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависеншона доставкара бо шумода фаҳмонанд беҳад распродажаҳои нағз рафтестай ина диден киртора чи хушрӯчанд ҳамиёям ҳамаш 120 сомонай мана ин моделоша бобинен ино сабука глянцеви сабукаки хушрӯ 120 сомон ана баъд вай ҳастай диден ана хел паплинако ҳастай паплинои фасон духтаро иёям аксия шидагия 120 сомонӣ марҳамат хоҳишмандо як бор омада бо айпеш сторакати ҳамсӯҳбат шавен бинен агар хоҳен агар имконияти омадан надошта бошен пас нависенша доставкатон кунанд бинен киртош ё ҳамаш қиматӣ будан ҳозир ки кам мондагиай ҳамаи ҳаминора аксия кардагиян 120 сомонӣ мана бинен чӣ моделакҳои хушрӯ дора ина киртора бинен ино 250-300 буд ҳозир бошад аксияда 120 сомон барои шумо пешниҳод шидагиай анаи киртае ки ҳозир нишон метиҳан аз хичон пӯшидагӣ халадокай материалош сабукаки хушрӯай нигоҳ кунен чанд та расветка дора 120 сомон и пеш чанд сум буд 280 сомона кирта диден танада хушрӯ меиста ҳозир 120 сомон шидагиай аз фурсат истифода бурда ҳатман дархост кунен духтарако марҳамат инами хел шумода доставка мекунанд инаи моделошам фасон диден 120 сомонӣ кадо меша ки мегирен то охира ҳамаш я нарх шидагиай 120 сомон баъд инчунин инҷа дар бо распродажа рафтестай аз 50 сомон сар меша ино замин будагиошон 50 сомонай духтаро турки и чанд сомай ана ин модело 120 сомон ай двойко чи ино ана ин двойкош боша 100 сомон диден ушам бо арзон мекардиян
ана диден двойка 80 сомон, ино 50 сомон, у тараф 120 сомон. Ана ин модело и двоятона чанд карден? Ино 160 сомон. У тараф чи? Ду тарафа ана 200 сомон оригинал шай. Хулас биен бо пеш тамошо кунем.